Бо хабару гузоришҳои тоза шуморо аз студияи марказии Радиои Озодӣ ҳамроҳӣ мекунем. Рӯз ба хайр. Сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз, 13 декабр. Аз Домодедовои Москав ба фурудгоҳи шаҳри Кӯлоб Каромат Шарипов, фаъоли ҳуқуқи муҳоҷирон, ба Тоҷикистон ихроҷ шуд. Сарнавишти минбаъдаи Шарипов рӯшан нест. Фаронсавие, ки мехост тариқи Тоҷикистон дар Афғонистон ба гурӯҳи даҳшатафканони Давлати Исломӣ бипайвандад, барои 5 сол зиндонӣ гашт. Оё Тоҷикистон ба барномаи маҳви бесаводии молӣ эҳтиёҷ дорад? Як созмони байналмилалӣ пажӯҳишеро анҷом дода, мегӯяд, 71 дарсади пурсидашудаҳо маблағи худро дуруст сарф намекунанд. Каромат Шарипов, раҳбари ҷунбиши муҳоҷирони тоҷик, ба Тоҷикистон фиристода шуд. Ихроҷи фаъоли ҳуқуқи муҳоҷирон аз Русия дар пайи қарори додгоҳи вилояти Москав сурат гирифт, ки дирӯз баргузор шуда буд. Манобеи Радиои Озодӣ мегӯянд, Каромат Шарипов соати 3 шаби имрӯз ба фурудгоҳи шаҳри Кӯлоб расид. Аз ин фурудгоҳ Шарипов куҷо шуд, Мирзонабӣ Холиқзод таҳқиқ кард. Аз лаҳзаи ба хоки Тоҷикистон расидани пои Каромат Шарипов тақрибан 12 соат мегузарад, вале ҳанӯз на мақомоти расмӣ ва на пайвандонаш намедонанд, ки сарнавишти баъдии ӯ чӣ будааст. Каромат Шарипов соати 3 шаби имрӯз ба фурудгоҳи Кӯлоб оварда шуд тариқи ҳавопаймо, вале ҳангоми ворид шуданаш ба толори Кӯлоб маълум нест, ки ӯро мақомот боздошт карданд ё не, чунки масъулони фурудгоҳи Кӯлоб дар суҳбат ба Радиои Озодӣ тасдиқ карданд, ки дар рӯйхати мусофирон воқеан номи Каромат Шарипов ҷой дошт. Аммо тавре ки наздикони Каромат Шарипов мегӯянд, худи Каромат Шарипов дар фурудгоҳи Кӯлоб бо онҳо дар тамос шуда ва хеле ҳам дар тамоси кӯтоҳ гуфтааст, ки ӯро мақомоти интизомии Тоҷикистон боздошт карданд, вале баъд он ба куҷо рафтааст, то ҳанӯз ҳеҷ иттилоӣ дар даст нест. Зимнан, вакили мудофеи Каромат Шарипов, Александра Медведова, ки дар Москав аз ҳуқуқҳои ӯ ҳимоят мекард, дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, вақте ки Каромат Шариповро аз тариқи ҳавопаймои Домодедово гусел мекарданд, дар дастони ӯ завлона буд, яъне ба истилоҳ наручник буд, ва он ба Тоҷикистон оварда шудааст. Ин вакили мудофеи Каромат Шарипов гуфт, ки дар нисбати сарнавишти баъдии ӯ ҳеҷ иттилоъ надорад. Вай мегӯяд, ки имкон дорад, ки Каромат Шарипов дар Тоҷикистон вакили мудофеъ бигирад, зеро қонунҳои Тоҷикистон бо қонунҳои Русия дар ин масъалаҳо ва шароитҳо мувофиқат намекунанд. Рӯзи 12 декабр дар додгоҳи вилояти Москав қазияи Каромат Шарипов бар асоси аризаи шикоятии вакилони мудофеи ӯ баррасӣ шуд ва додгоҳи вилояти Москав қарори додгоҳи Либертскро бетағйир гузошт ва бар асоси ин Каромат Шарипов ба Тоҷикистон выдворение, яъне ихроҷ карда шуд. Ва ҳамин тавр, дар робита ба ихроҷи Каромат Шарипов ҳанӯз даҳҳо суолҳои беҷавобе ҳастанд, ки посух мехоҳанд, зеро агар Каромат Шарипов бар асоси гуфтаи наздикони ӯ аз ҷониби мақомоти интизомӣ боздошт шуда бошад, чаро қаблан мақомоти интизомии Тоҷикистон дар нисбати ӯ парванда боз накарданд ва ӯро дар пайгарди ҷиноӣ қарор надоданд? Ва ҳамин тавр саволҳои зиёде ҳастанд, ки шояд дар барномаҳои баъдӣ мо ба шумо, шунавандагони азиз, бинандагони азиз, маълумот хоҳем дод. Мирзонаби Холиқзод, Шодмон Ятим, Радиои Озодии, Душанбе. Мавзӯи навбатӣ ҳам ба Русия рабт мегирад, ки дар ин авохир хадамоти амниятии он дар бораи хунсо кардани амалҳои террористӣ зиёд хабар пахш мекунанд. Дирӯз ҳам раҳбари хадамоти амнияти Русия гуфт, ки оҷонсии таҳти назари ӯ ҳалқаи тундравонро маҳв намуд, ки нақша доштанд ба ҳангоми чорабиниҳои бузург дар ин кишвар таркиш анҷом бидиҳанд. Тафсилотро аз Каюмарси Ато мешунавем. Александр Бортников, раиси хадамоти федералии амнияти Русия ё ФСБ, рӯзи сешанбе гуфт, ки баъд аз шикасти гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ дар Сурия, силоҳбадастони ин гурӯҳ саъй доранд ба Русия баргарданд. Мо фаъолиятҳои як гурӯҳ аз зодагони Осиёи Марказиро мутаваққиф кардем, ки ҳадаф дошт дар давраи ҷашни Соли нав ва маъракаи интихоботи президентӣ ҳамлаҳои террористӣ, аз ҷумла бомбгузориҳои маргталабона роҳандозӣ кунад. Аз террористон маводи тарканда ва силоҳу муҳиммот мусодира шуд. Ҳамчунон як лабораторияи террористон маҳв карда шуд. Раҳбари хадамоти федералии амнияти Русия гуфт, гумонбарон рӯзи 11 декабр дар навоҳии атрофи Москав боздошт шуданд, аммо Александр Бортников дақиқ нагуфт, ки чӣ теъдод аз шаҳрвандони Осиёи Марказиро дастгир карданд. Дар гузашта мақомоти Русия бархе аз зодагони Осиёи Марказӣ, аз ҷумла Тоҷикистонро, ба ҳамкорӣ бо гурӯҳҳои ифротӣ ва ташкили ҳамлаҳои мусаллаҳона муттаҳам карда буд. Аз ҷумла мақомоти Русия Содиқ Ортиқов, шаҳрванди Тоҷикистонро боздошт карда гуфтанд, ӯ ба омилони таркиши моҳи апрели имсол дар метрои шаҳри Санкт-Петербург иртибот дорад. Сафорати Тоҷикистон дар Русия мегӯяд, то ҳанӯз маълум нест, ки боздоштшудаҳои ахир зодагони кадоме аз кишварҳои Осиёи Марказӣ ҳастанд. Сарвар Бахтӣ, сухангӯи сафорати Тоҷикистон, рӯзи 13 декабр гуфт, аз рӯи қонунҳои байналмилалӣ агар шаҳрвандони хориҷӣ дастгир шаванд, мақомоти дахлдори ин кишвар бояд сафоратро дар кӯтоҳтарин фурсат огоҳ кунанд. Вале ӯ гуфт, сафорати Тоҷикистон дар бораи боздошти гурӯҳе аз зодагони Осиёи Марказӣ расман аз мақомоти Русия ҳеҷ ҳуҷҷате нагирифтааст. Ин шабу рӯз кишварҳои пасошӯравӣ аз бозгашти шаҳрвандонашон аз майдонҳои ҷанги Ироқу Сурия баъд аз шикасти гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ нигарон ҳастанд. Имсол додгоҳҳои Тоҷикистон ҳадди ақал парвандаи беш аз 10 нафарро баррасӣ карданд, ки баъд аз шикасти гурӯҳи Давлати Исломӣ аз Сурия баргаштанд. Ахиран мақомоти Туркия низ гуфтанд, ки 10 шаҳрванди Тоҷикистон бо шумули як зан ва 5 кӯдак бо гумони бозгашт аз майдонҳои ҷанги Сурия дар ин кишвар боздошт шуданд. Каюмар Сиато буд, ки аз қавли коршиносон мегуфт, бо мағлуб шудани гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ мақомоти кишварҳо аз эҳтимоли бозгашти ҷангҷӯён ба ватан нигаронӣ мекунанд. Аммо аллакай ҳолатҳое сабт шуданд, ки шаҳрвандони хориҷӣ мехостанд қаламрави Тоҷикистонро барои убури марзи Афғонистон ва пайвастан ба гурӯҳи тундрав истифода намоянд. Аз ҷумла ахиран додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе як шаҳрванди Фаронсаро бо ҳамин айб ба 5 соли зиндон маҳкум кард. Дар айни замон мақомоти Афғонистон мегӯянд, ки қасд доранд амалиёти бузурге барои поксозии се вилояти Афғонистон, Сарипул, Форёб ва Ҷӯҷонро аз ҳузури ҷангҷӯни даҳшатафканони Давлати Исломӣ оғоз кунанд. Давлат Вазирӣ, сухангӯи Вазорати дифои Афғонистон, гуфт, сарфи назар аз миллият ҳамаи ҷангҷӯёнро нобуд хоҳанд кард. Дар ин миён вазъи ду ноҳияи вилояти Ҷӯҷон бадтар аст ва ҳамкорам Тоҳири Сафар дар суҳбате бо Қодир Ҳабиб, сардабири Радиои Афғонистони Озод, аввал дар бораи вазъи ин вилоят суҳбат кард. بله، مقامات محلی در جوزجان میگویند که شورشیان داعش تانستن بخش اعظم دو ولسوالی ولایت جوزجان، درزاب و قشتیپه را در تصرف خود در بیارند و تعداد زیادی از خانواده ها مجبور شدند تا این مناطق ترک بگویند. جنگجویان داعش از مکاتب در این منطقه به حیث مراکز نظامیشان استفاده میکنند. مکاتب کاملا در این منطقه، در این ساحه بسته شده و مردم محل اکثرشان به مرکز ولایت جوزجان، به شهر شبرغان پناه آوردند. اونا در وضعیت بدی به سر میبرند، بخصوص در هوای سرد زمستان، در زیر چادرها یا خیمه ها بدون سرپناه. برای اونا وضعیت خیلی دشوار است در این شب و روز. و خودت قبل از صحبت گفتی که عملیات برای پاکسازی این مناطق از حضور جنگجویان داعش شروع شده. اگر راجع به این بیشتر میگفتی. امروز گزارشی که ما داریم، یک سخنگوی اردوی افغانستان در شمال افغانستان میگه که اینا عملیات را در ولایت فاریاب در سه ولسوالی شیرین تگاب، خواجه سبزپوش و دولت آباد آغاز کردند و عملیات نظامی به شدت همین حالا جریان داره. اونا وعده دادند که عملیات دیگری را در ولایت جوزجان در هفته آینده آغاز میکنن، اما از اعلام وقت مشخصی عملیات اونا خودداری کردن. گزارش ها هست که در بین این جنگجویان خارجیان هستند، چه حتی فرانسوی ها و آلمانی ها. راجع به این حضور این جنگجویان خارجی مقامات افغانستان و خبرنگاران شما در افغانستان چی میگویند؟ بله، مقامات محلی عمدتا در این مورد صحبت میکنند و از حضور جنگجویان خارجی بخصوص در ولسوالی درزاب که به عنوان مرکز پایگاه داعش در شمال افغانستان حالا داره مبدل میشه صحبت کردن. گفتن که از ملیت های مختلف، از فرانسوی ها نام برده شده، از الجزایری ها و حالا از آلمان ها حتی نام میبرن مقامات محلی، اما اینا در این زمینه اسناد و شواهد ارائه نکردن به خبرنگار ما. همچنان از کشورهای آسیای میانه، از ازبکستان به خصوص نام برده شده. جنبش نهضت اسلامی ازبکستان به رهبری ملک یولداش فعلا در افغانستان اینا فعالیت داشتن پیش از و اینا حلف وفاداری به داعش یاد کردن که اینا همه دست به دست هم داده در این مناطق فعال هستند. Шакли комили суҳбатро метавонед дар вебсайти мо cw.ozodi.org ва Озоди Видео Ютуб пайдо кунед. Бармегардем ба Тоҷикистон. Як пажӯҳиши тозаи Бонки Ҷаҳонӣ мушаххас кардааст, теъдоди бештари сокинони Тоҷикистон саводи кофии молӣ надоранд ва маблағҳои худро ҳадафмандона истифода намебаранд. Имрӯз 13 декабр Бонки Ҷаҳонӣ дар шаҳри Душанбе бо муаррифии ин пажӯҳиш натиҷаи миёндаврии тарҳи саводи миллиро хулосагирӣ кард. Ин тарҳ аз соли 2013 дар Тоҷикистон амалӣ мешавад. Бар пояи як назарсанҷӣ маълум шудааст, ки танҳо 29% пурсидашудаҳо дар манотиқи мухталифи Тоҷикистон даромади худро дуруст сарф мекарданд. Пажӯҳишгарон мегӯянд, надоштани саводи кофии молӣ аз сабабҳои асосии фақр дар миёни сокинони ин кишвар аст. Дар Тоҷикистон имсол беш аз 200 ҳазор соҳибкорони хурду миёна тарки пеша кардаанд. Анҷумани соҳибкорони хурду миёнаи Тоҷикистон ин оморро дар як ҳамоише дар шаҳри Душанбе эълон дошт. Ба ин 200 ҳазор нафар афроде, ки тариқи патент ва ҳам онҳое, ки бо шаҳодатномаи соҳибкорӣ фаъолият мекарданд, шомил ҳастанд. Бинобар таҳлили ин анҷуман, дар соли ҷорӣ шумораи онҳое, ки тарки соҳибкорӣ карданд, хеле бештар аз солҳои қаблӣ будааст. Беш аз ҳама дар вилояти Суғд соҳибкорон фаъолияти худро қатъ карданд, ки шумораашон ба 65 ҳазор нафар мерасад. Аммо мақомоти тоҷик мегӯянд, коҳиш ёфтани теъдоди соҳибкорон муваққатист ва бо рафт шудани таъсири буҳрон онҳо дубора ба кор шурӯъ мекунанд. Дар Қазоқистон даҳҳо нақбкан даст ба эътироз заданд. Мақомоти минтақаи Карағанда рӯзи 12 декабр гуфтанд, ки ҳудуди 200 коргар дар чор кони ангишти Шахтинск ду шабро дар зери замин сипарӣ карданд. Онҳо талаб доранд, ки музди меҳнаташон баланд ва шароити кориашон беҳтар шавад. Ба гуфтаи мақомот, гуфтугӯ бо ангиштканҳо идома дорад. Дар ҳоле ки даҳҳо нақбкани норозӣ аз зери замин берун намеоянд, дар Қазоқистон маъракаи ба номи Нурсултон Назарбоев, президенти кишвар, гузоштани иншооти муҳим дар авҷ аст. Ба лавҳаи иҷтимоӣ таваҷҷӯҳ кунед. Имсол фурудгоҳи байналмилалии Остонаи Қазоқистон ба рӯйхати тӯлонии ҷойҳову муассисаҳое шомил шуд, ки номи президент Нурсултон Назарбоевро касб карданд. Ҳар шаҳри ин кишвар метавонад номи шуморо дошта бошад, зеро шумо ба он ҳаёту хуни нав ҷорӣ кардед. Дар Қазоқистон донишгоҳу пажӯҳишгоҳ ва китобхона ба номи Нурсултон Назарбоев буда, акси ӯ дар пули миллӣ ҷой дода шудааст. Ҳизби ҳоким низ номи Нуротанро ихтиёр кард. Дар рамзи ин гурӯҳи сиёсӣ имзои Назарбоевро мебинед. Баъзеҳо фикр мекунанд, ки аз ҳад гузашта аст. Ҳама ҷо ба номи Назарбоев аст, ки ба фикрам дуруст нест. Худи Нурсултон Назарбоев ҳам мегӯяд, ин пешниҳоди ӯ нест. Дар ҳама ҷо нур аст. Дирӯз парламент мехост пойтахтро ба номи ман гузорад. Ман ҳеҷ гоҳ чунин пешниҳод накардаам. Иҷозат диҳед онро Нурплаза гузорем. Ман дар ин бора ҳарф назадаам. Шумо аз куҷо ин чизро омӯхтед? Зиндагӣ омӯзон. Остона Плаза. Нурсултон Назарбоев аз соли 1991 ба ин тараф президенти Қазоқистон аст. Таъсири ӯ дар ҳама ҷо эҳсос шуда, ба назар намерасад, ки ин таъсир коҳиш ёбад. Ва дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар мусобиқоти қаҳрамонии футзали Осиё 2018, ки аз 1 то 11 феврали соли 2018 дар Тайбеи Чин баргузор хоҳад шуд, дар гурӯҳи Б бо тимҳои миллии Ӯзбекистон, Ҷопон ва Кореяи Ҷанубӣ рақобат мекунад. Ду дастаи зурдтарин аз ҳар гурӯҳ ба даври плей-офф роҳ меёбанд. Ин чанд матолиби муҳиме буд, ки то ин лаҳза дар ихтиёр доштем. Хабаргузоришҳои бештар дар сомонаи мо озодӣ.орг, саҳифаҳои вижаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва Озодӣ Видео Ютуб қобили дарёфт аст. Ташаккур, ки имрӯз низ моро ҳамроҳӣ кардед. Фардо дар ҳамин вақт бо шумо вомехӯрем. То барномаи фардо, Худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.